салому арзи адаб хидмати дӯстони гироми қадр. Шахсоне ки гирифтори бемории корона ва ё COVID-19 шуданд медонанд ки мушкилии рақами 1 баъди беморӣ ин эҳсоси шадиди хастагӣ, беқувватӣ ҳаст. барои рафъи ин ман аз маҳсулоти ширӣ барои худ ғизо омода мекардам ва ҳоло мехоҳам инҷо бигзорам, то шояд ба касе кӯмак кунад. ва барои ин ба мо 3-4 қошуқ панири туруш лозим аст. ба он 1 дона банан илова мекунем. албатта метавонед ҳар меваи дигаре ки ба худатон дӯст медоред худатон ҳамонро илова кунед. 1 қошуқ асал ва 1 қошуқ ё 2 қошуқ ҳам метавонед равғани чормағзи заминӣ. баъдан ба он 250 мл шири гарм илова мекунем. ҳамаро бо блендер махлут мекунем. хуб, коктейл омода аст. дар як рӯз ман аз он 2-3 маротиба истеъмол мекардам ва ҳар вақте ки эҳсоси хастагӣ мекардам. ва албатта бештар меваи тару тоза истеъмол кунем. барои ғизои шом ман бештар шейк тайёр мекардам ва ҳоло ҳам тайёр мекунам. ва барои ин метавонед 2-3 қошуқ тамашк, 100 мл кефир ва 150 грамм панири туруш гиред ва ҳамаро бо ҳам бо блендер махлут мекунед. ва баъдан метавонед ба он асал ва ё мисли ман аз ивазкунандаи шакар истифода кунед ва шириниаш вобаста ба хоҳиши худатон. ҳамаро бо блендер махлут мекунем. хуб, омода аст. ва ҳамин гуна бо банан ҳам айнан ҳамин корро анҷом медиҳем. ва пеш аз оне ки истеъмол мекунем ва ё ба кадом дӯстамон тавсия медиҳем, ҳатман бо табиб машварат кардан даркор аст ва танҳо баъди иҷозати табиб аз он истифода кардан лозим аст. ба умеде ки ба касе кӯмак кунад инҷо гузоштам. худованд нигаҳбони ҳамаи мо шумо сеҳату саломат бошед.